ассалому алейкум, подписчикои азиз. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи шашлик будааст. Имрӯз 8 март ба шавҳарамтон як шашлик кардатиам шумо бигуфта. Назина алубагӣ рондан. Инҷа падаркаҳо барои иди зано 8 март ба ин гулакҳои хушрӯ. Ин падаркаҳоя начальники шавҳарам мо ба тӯҳфа карданд. Бинед чӣ хел гулакҳои хушрӯ даруни оббаам хел шачаба истодагӣ аҷоиб базеб ҳам хел бо яке хушрӯ дорад бо ин дута сабзаш ману духтари калонӣ ба анин рӯз виш бошад барои Парастуҷон. Раҳмат барои падаркаҳои беҳтарин. Бисёр хурсанд шудем. Ҳар сол як чӣ падарка мекунад. Соли гузашта духтари калонем набуд, барои ман як даста гулдасти калони хушрӯ падарка кардагӣ буд. Баъд барои Парастуҷон як ёжики калон падарка карда буд. Имсол ҳар сеамоба як хела як гулакҳои хушрӯ тӯҳфа кард. Ҳоли бо
шавҳарам овардам ин падаркоҳия. Худо хоҳад бо начальникашона ки дидем ҳатман миннатдориомоя баён мекунем.